ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. ҳама каса бардорои азиз чӣ хелен созаин хубен саломатиётон хубай настренотон созай вақтотон қишаёфте зинда бошен. Бардорои азиз гӯш кинед ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Бо диққат некӣ иса гӯш ки дар имрӯза навор мошин замин рӯй кардагӣ нестан. Ягон кас велосипед ё мотороли фурӯшӣ дошта бошен дар ма рӯй кинем, ма реклама мекунам. Хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Муъминобод, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Бохтар. Квартираҳои арзонак ҳастаи дар сентри шаҳри Ваҳдат як квартира ҳастаи. Квартира ҳастаи дар ноҳияи Анаҷолдини Балхӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Ҳисор. Қизиқи видео ҳамин яки якомната квартира 115 000 сомон. Ина якомната 115 000 сомон. Ва дигар чизои арзон ам рӯй кардагам. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охириша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон хонаи заминӣ ё квартира шумода махкул мешава, пули нақд дошта бошен мехарен. дӯстони азиз, ҳамои аддоналакира шлопки кандагӣ қаттӣ бизанен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунен. Мерем ака устуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба якмелони имрӯза ва чи ачкидор навора саркат шеринара ки ба қизиқи 10 минут мара гӯш кунед. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, пеши мазори ҳанатарош. айраи калония 700-800 метр дуртар будай, 8 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасони хишрӯкардагиай, ремонташ коробкаи чхелеки дар сурат десен, ов свеч мега ҳастай мегзарониш тамом, муҷатош 100%, гирди хона маҳкамай, дута баня, дута оғил, дута подвал, аловхона, долон дора. нарша бардорои азизам 220 000 сомонӣ мега, касе харидори аниқ бошен арзон мешава. марҳамат касида ана хона дар кораи хонаи арзон аз ноҳияи Муъминобод, нархиш бардорои азиз 220 000 сомон. агар ай номи канали Сауду ТЖ гап занед, шумода арзон мекуна. номерои Тоҷикистон шам ҳастанд, номерои Россияшда имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. барои мо шуморо камтар видеоша рӯй кардаги, видеоша тамошо кунед. бадаи хона бо хонаҳои арзон да мегзарем. бардорои азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як хонаи арзони дигар мо рӯй кардагиан. бо диққат гӯш кунед, касе ки аз ноҳияи Ёвонен. марҳамат. хонаи пеши қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дар гиҷои ноҳияи Ёвонай занг зада мепурсед. 8 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасони хишрӯкардагӣ, ҳамом дар друншай мега. хонара ба пеноблок бардоштагиан. хона ремонтдора, овсвеч мега ҳастай, уҷратош 100%, мактаб, магазин дар наздикиш бидай бардорои азиз. хулоса ҳамаи чи наздикдай. хона ҷои зур дай бардорои азиз. касе ки аз ноҳияи Ёвонен, марҳамат, агар харидори аниқ бошен занг бизанед. нархиш 175 000 сомон. агар харидор бошен арзон мешава. соҳиби хона гуфтагия ки илтимос мекунам беҳуда занг назанед. касе харидор бошен ба занг бизанед бардорои азиз. бачаёча ховуд набара. агар ховуд будеса боша бихия кофе талха биза хоб поду пара. дӯстони азизам, бароям подписчикои худам я сухан мекунам да. хайна подписчико қариб ним чиден. ами ҳаракат кунен я 100 000 подписчик шем. 100 дона звачкара мегирам, чочала мекунам. бароям шерои нар бисёр подписатсия кардагӣ нестен дар канал. ӯ қавақтона намегира. подписатсия кунен, иншолло ҳами канал ягон хонаи заминӣ, замина ё квартира мехарида бардорои азиз. ози я апашка гап мезана. баъди ҳами апашка гап задан як квартира ай шаҳри Ваҳдат нархи арзон айне ки. оли апашкара гӯш кунем, баъд ҳамун квартирара гап мезанам.
ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. Мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. Мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. Ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. Ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. Духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро, дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон. дӯстони азизам, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бардурои азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар сентри шаҳри Ваҳдатай, пеши магазини Ваҳдат да гуфтагиай дом 9 этажа. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, ремонташ коробкай неки шкатур стяжкаша кардагиан мега. овсвеч мега аст ҳуҷҷатор 100%, дари оҳанӣ, трезор пластик часпондагиай. нарша бардурои азизам 160 000 сомонӣ мега. ина марҳамат бардурои ки ай ана Ваҳдат квартира харин. бешхӯяй да дига нархи арзон намеоие. 160 000 сомон камтар дига пули хидм намерасе. агар не ҳозир мехаридамаш. номерои телефонаш ана номерои расияша имо ватсап дора, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. як хонаи замини дига аз шаҳри Бохта рӯй кардаг, яъне ки ана пештара номаш Қурғонтепа. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Савхози Файзалӣ 1. 2 сотиқ заминда ду дархона қати калидоруш кардагӣ. хонара мега нав ремонт кардагӣ. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. гирди хона маҳкамай баня ҳоҷатхона навес дора. нарша бардурои азизам 180 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. алиш ҳам мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар. яъне ки бардурои азиз ҳам фурӯшиш мега, ҳам алиши 180 000 сомон пули нах арзон мешава. ана ба квартира дар шаҳри Бохтар ҳам алиш мекадай. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як хонаи замини дига аз ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский район. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи повороти Ленинград, деҳаи Дарёбод. 2 сотиқ заминда ду дархонаи времянка кардагия, ремонтш коробкай мега. овуш ҳастай, качаиш 20 метр ана чиқир кандагиай. свеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ана санг шебен овардагӣ бидиян. нарша бардурои азизам 115 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо савдо мешава. номерои телефонош номерои тоҷикистона имо ватсап дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Рӯдакӣ бихарен. тарафи ана повороти Ленинград будай. бачаёча тамошо кардеси охи? касе тамошо кардеса бига ки о ака тамошо кардесам давомаш буде. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 28 метри квадратиай. домои пешина хона ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки бозорчаи шодиёна лавира бисёр арзон намешава. шароитош 100%. касе харидор бошен занг бизанен ё ватсап да бинависен мега. ана нархша бардурои азизам 118 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мекадай. ноҳияи Ҷолдини Балхӣ да будай квартира. касе харидор бошен бардурои азиз, харидорои аниқ бошен, занг бизанен. мега ки камтарак арзонаш мекунам. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, район Ваҳдат, Мачитон гуфтага бардурои азиз. шаҳри Душанбе, район Ваҳдат, Мачитон. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, дом новостройка, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагие ки срочно дом фасадша задесан. дом 6 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад, болои хона маналитай мега ва болош криша дора. метавонен бихарен, ана ремонта сар кунен. о суети дом гузарондагиай. дом дар пеши балнисаи Мачитонай мега. нарша бардурои азизам 115 000 сомон мега. харидорои аниқ зангш бизанед.
бардруи азиз мегзарем ба ниҳам эълони имрӯза бачаҳои шаҳри хуҷанд бардро бисёр мегӯянд ки шаҳри хуҷанд квартирамон марҳамат нагӯш кинед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 34 квадратный метр район 8 нависагия. бардруи азиз домои пешина хона ремонт кардагия соҳиби квартира мега ки ана срочно як комнатаи фурӯшӣ баъди мисол ремонт мега фурӯхтесем кришаш ов намечакад дом дар наздикии раҳи калонай. нарша бардруи азизам 167 000 сомон мега 167 000 сомон. арзон мекна намекна навистагӣ нест. касе харидор бошен занг бизанед. номерош номерои тоҷикистона яъне ки номерош номерои вилояти суғдай. бардруи азиз занг зада маслиҳат кинед. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 36 метри квадратия дом навастройка хона без ремонт коробка. суратҳои дираш нест бардруи азиз фақат суратҳои беруни дом ҳастак. касе харидор боша мисол бо меренаи пеш квартирара мисол дарунша берунша ҳамаҷоша мебинед. соҳиби квартира гуфтагия ки ана квартира дар шаҳри ҳисор маҳаллаи 8 дай. нархиш 160 000 сомон арзон алиш мекадай. гуфтагӣ нест хай ба чи алиш мекунам бардруи азиз ана касе харидори аниқ бошен занг зада мисол ё ба ягон чи алиш кунен ё 160 000 сомон бихаренаш. 160 000 сомон бо арзон мекуна. дӯстони азизам мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки хонаи заминӣ аз ки ҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои аҷоибот буд. ака маъқул шид нашид черина барои дастгирӣ кардани мо барои пешравии канали мо ҳам як дона лайки бепара ба ягон сланси кандагӣ бизанед. касе дар канали мо то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен форатон ки видеои маро пропускат накунед каналда подписатсия кунед. бардруи азиз гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария мисли ҳар вақта рақами 5 звездаро нависед. ман фаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азизам хаяка.